салом алейкум мардум, ма Парвиз ай Нью-Йорк, ҳама каса нағзан ирӯз 6 июн 2020. This is New York. Assalomu alaykum. Barodari tojik. Zumbacha, yogishki, boluti, nangi, beans, qanacha, isoni grubin keçek. Чи меню чи имрӯз акун насиб? Menü 5 xiling. салом алейкум мардум, ма Парвиз ай Нью-Йорк, амирӯз 6 июн 2020 соати 12:00 Америка кати грин картоя меша уже результатош маълум меша. Касе ки пур кардагия метавонад дуромада проверка кунад сайтшона. Дар таг ба мемонум официални сайти куҷо метавонед дуромада дидан проверка кардан грин картотона. Ҳамаи шумо да бурдборӣ мехоҳам. ҳозираш да сайт камтар загружене, хона рафта, ай хона ма ҳаракат мекунам шумо да як кӯтоҳ када видео монум, баъда ҳамин видео шумо метавонед интизор шавен бинен. Яъне дар вар видео шумо метавонед ма шумо да чӣ нишон метавонем ай тараф айд ҳам аз телефон ҳам аз тариқи компютер кати чихе меша дар омада грин картатона проверка кунен оё буриде ё не. Ва дуюм мавзӯи видео дар чӣ мешавад ки бародарое ки гум кардагиянд номерои грин картаошона чӣ хел метавонанд номери грин карташона вастанавид кунанд, яъне ки агар гум кардагӣ бошанд чӣ хел метавонен ҳамун номера аз интернет пайдо кунен. ҳавайда уста мерем дидем пикник, вай дафъаам як видео кардагӣ будем дар бораи грин карта плюс ва минусҳои грин карта даам ҳам хе ташкилӣ кардагӣ будем, бародаро файрод кардагӣ буданд, омадем шиштем. Як бори дигар шудам бо ҳам хе пикник да омадем, ҳам хели вақти грин карта пуркунӣ буд, ёд нишон додум тона тарзи пур кардани грин карта. Аку ҳозир бинен насиб шид, бародаро файрод кардан зиёда 40 мил берун аз Нью-Йоркум, и тақрибан где-то як 60-70 километр мешавад аз хона. омадем ҳаминҷа дар парк, бовар намекунем як 30 ё ин ки хато накунам як 50 оилаи тоҷикзабон аз Узбекистон, аз Тоҷикистон дар ҳамин парк, дар ҳар як ҷо як оила ҳаст. Дар инстаграмам живой прямой эфир баромадагӣ будум. барои ҳамин зиқӣ накунен, фикрам накунен. Америка барои ҳама ҷо, ҳамаи мода дарш кушодагиай одаме ки фикр мекунен ки мебиём Америкада ки кати мо меёбем кия куҷо мебиём, ин фикра уман накунед. ина бинед мини Тоҷикистон дар Америка, дар Нью-Йорк. Як борон зад, борон бо истод, чизомо намоям ҷамъ кардем, оста мерам хона, видеотона карда тайёр кунам барои бародарое ки грин карта ба умеди грин картаен. то охира видео тамошо кунед, ман шумо да мефаҳмонам ҳамаша якта ба якта. аз фурсат истифода бурда мехостам ҳамаи шумо дар раҳмати худам расонам ай Нью-Йорк барои дастгиритон, барои лайкотон, барои подпиское ки шумо мекунед, барои рекламае ки шумо мекунед бепул. ташаккури зиёд барои ҳамаи шумо. مست جوانم ای خدا شدی ره باران، مست جوانم ای خدا شدی ره باران. бо ман омадам борони сахт зад, ҳамин ҳисоб натонистем то охира шиштан ва мехостум дар табиат албатта ҳамин проверкаю шумо да фаҳмондатум тарзи дидани санҷидани рақами грин карта. не ки афсӯс нашид борон шед, ҳеҷ гап не, хона омадем, дар хона бо нахстар мешад фаҳмонда додан шумода. рафтем сайта мекушон, дар
окошкаме ки шумо дабарам нигоҳ кунед, одамое ки наметонанд, одамое ки боварӣ надоранд ҳеҷ када худшон мехоҳанд проверка кардан, марҳамат, Google Chrome ин чизе ки ман шумо нишон додам, точно хеле дар телефон кунем меша, дар телефон метонед проверка кардан. Важный, ҳама вопроси важный сайт, вебсайте ки шумо менависен, аҳамиятен, ман дар видео мондум dvlottery.state.gov. Дига сайтҳои ҳархелада надорем ки мошеннико бисёранд, рақамотона мегиранд, махинатсия мекунанд, пул металабанд шумо. Дар саҳифаи якумш информация, масалан бисёр информация наметиҳад, то кадом числае шумо метавонед регистратсиятонро бинед, следующая регистратсиятон кай меша, ҳамин чизҳоя ҷада кӯтоҳ када фаҳмондаистае, важный нест. Дальше мерем дидем чек статус, кнопкаи чек статуса вақти зер мекунем, менависа добро пожаловать, департамент барои проверка кардани DV 2021, грин картаи 2021, until сентябр, то масалан одамое ки проверка кардан шумо метонен то сентябри 30 2021, яъне ки рақами шумо бурдкардагитон то 2021 действительно одамое ки буридагиен айма шумо да совет то охира нақапен, то сентябра намонен, ҳаме ки фаҳмидем ки буриден ҳаракат кунен 2 моҳ, 3 моҳ, 4 моҳ пешакӣ бурда супорен. Барои чӣ мегӯям? Барои ки очирати посольство, очиратош калона диден, як вирус буромад, ҳама посольство маҳкамон. Ба больница мерен, дар больница ҳам одам очират мешавад, бо тим более ки ҳозир одамо баъдаи вирус ҳама мехоҳ Америка биёя, барои ҳамин ҳаракат кунен то сентябра надорен. Ҳамин фаҳмиден, проверка карден ки ёфтен ҳо на самом деле буриден, айқафои ҳуҷҷатотон шавем. Ман бо баъдаи ин видео як видеои дига тайёр кардаистам дар бораи чанд қадар расход мешавад барои гирифтан одамое ки грин карта мебирен. Ман шумо дар видео ҳатман мепартом, изучат кардаистам, барои ки ай пушти видеои ман бисёри одамо мумкин хато кунанд, мумкин барои ҳамин шур када изучат карда ман шумо дар мепартом. Ва именно одамое ки буридагиан анкетаи DC 260 пур мекунанд. Вай анкета 100 варақа, қариб зиёдаи 100 варақа, аммо ҳар як чиз изучат карда, баъзе як видео мемонам. Рафтем дальше, баъде ки шумо чек статуса зер мекунем, қафо кунам, што бибинем, ин якум саҳифа вақти сайта задан чек статуса зер мекунем, дидистем мишкая. Баъде чек статуса зер кардан як окошка мебурад, continue, яъне ки продолжение. Дальше, continue зер мекунем, меброяд шумо да экран да анамхелин таблица. Яъне ки якумда номер confirmation номер, вақти шумо грин карта пур мекунед, шумо да рақам 12 рақама номер метиҳад. Дар дуюм фамилиятона менависен, дар сеюм соли таваллудтона менависен, дар чорум пункт бошад номере ки дар инҷа буромадаро барои хакеро, штоби хакеро взламад накунанд, системаро доромада ягон хел информатсия гирифта нафурӯшанд, ҳам хел секретни як окошкача метиҳанд. Касе да ки ҳамин окошка пайдо намешавад, обновление зер мекунем, иваз меша на рақам. Рафтем дар якум ман айхуд ман мезанам, яъне дидем 2021 кати сар меша. Дальше полни рақама ки задем, ҷои фамилияда англиси кати фарқиш нест, ҳарфи майда, ҳарфи калон ҳаракат кунен, фамилиятона ҳарфи калон кати нависен. Дар рақам дар confirmation номери ки номер 1 да ҳарфи майдаам нависен, фарқият надора. Аҳамиятен баъзе ҷода рақами 1 кати рақами аи Америка англисӣ қариб ки як хеланд, 0 кати о қариб ки як хелай. Ҳамин ҳисоб аҳамиятен вақте ки шумо принт кардагӣ бошен, 0 дар байнаш хатча дора, о боша куллай. ҳамда аҳамиятен вақти пур кардан рақам аҳамиятен. ҳозир бо нишон метиҳем вақти рақама ки хато кардан чӣ мебурояд. Дар ҷои таваллуд 1981, дар ҷои рақам бошад ҷои секретни кода 4XCET. Диден? ҳамун коде ки дар инҷа ҳаст. Баъзе вақт кодо як хеле мебурояд ки шумо дидан наметонед. Вақте ки дидан натонистен, ҳамин обновление зер мекунед, код дига мешавад. Бо кода мезанам JHYKSP. Submit ки кардем, баъд уже шумо да мебурояд ки масалан мо проверка кардем, лекин афсус шумо вибират кардан натонистем. Барои ҳамин як бор дига мега контактотон аз сайри нав проверка кунед ва як бор дига дароед менависанд. Яъне ки агар одамое ки ҳамин окошкача пайдо шудагиай шумо набуриден, баъде ки ҳамин шумо ҳамин информация ки гирифтен напартоен қоғазтона, номеротона напартоен, барои ки пештара солуда
гуфта будам ки сайт збой дод ай сайт нав проверка кунем айму ҳисоб ки медонад номертона дорен як ҷуда сахранӣ кунем монем то сентябра ки медонад чӣ меша айму ҳисоб полностью номеротона ай бой додем гуфта на партои дастон да иста ки медона гуфта намеша ина бинед қирғизои отказ кардан гуфта намеша пага ягон кор хол меша мегиранд дигароро отказ мекунанд ва баъде ки 100 000 одаме ки вибират кардану ҳамун 100 000 одам ки списокишки пур кишид баъд шумо ки медона яке мегӯянд ки не нашид ҳаромбозӣ шид ай сар накунед ҳеҷ гуфта намеша айму ҳисоб фикрша чи накунед бисёр ҷода информатсия ҳастае ки акай парвиз 40 000 одама гирифтан чӣ ана ай 40 000 одам агар 10 000 одам набиёя бо 10 000 дига ай ҳамин номеро мегиранд ихе фиктона накунед барое ки ино 100 000 одам вибират мекунанд тақрибан 100 000 одам вибират мекунанд баъд очират кати рафтан мегиранд яъне ки ба очереди меранд баъзеҳо дуромада наметонанд баъзеҳо масалан мебиёнд ай анкета намезананд барои ин резервни номер доранд резервода ҳатман 10 20 30 000 одам мақсад ки медонад чанд кас биридагия ҳеҷ кай мо намедонем амда вақти проверка карданда мумкин 100 000 одама бириде гуфта менависанд ва мегӯянд ки интизор шавен собеседованиятона яъне ки муайян 40 000 одам ай ҳамун 100 000 одам мегирану боқимонда 60 000 ки нагзашт биридагиян леки интервю файрод накардагиян афсӯс намегиранд фаҳмиден логикая мерем қафо ай сайри обратно бо мегарду мерам одамое ки нагзаштан бихе проверка мекунем рафтем дальше диви лотерида обратно ҳамун сайда медрон мерем дальше бо ҳамун этап кати чек статус континю гуфт бигзор шумо рақамтона гум кардем тарзи рақама вастанавид карданша шумо да фаҳмону диден дар таги якум пункт forgot confirmation number настага яъне ки номертона шумо гум кардагӣ бошен агар ҳамҷа дароин мега зер мекунем диромадем дидем 2021 2020 бошад скорее всего ами сентябрдаи 2020 уже ҷада намеша ҷа фақат 2021 места выбор мекунем 2021 мепурса дар пункти 2 фамилията Ниёзов ҷои номда Парвиз ҷои middle name да мо бисёр вақт ай Тоҷикистон касе пур кардаги беша тоҷикон надорем чӣ мегӯянд мо да бисёриҳо хиёл мекунанд ки отчество ин отчество нест ва ҳастае ки масалан Неймар GR менависанд middle name номи как отчество мегӯянд лекин отчество нест бисёри ҷода мо ҳамин чиза галочка мемонем маям вақти пур карданда галочка мемонам барое ки мо загранпаспортда пункти middle name надорем мерем дальше моҳ сеюм пунктда таваллудтона мепурсам моҳ 10 яъни октябр якум рӯз ер солай 1981 дар ҷои имейл боша почта электронни почтае ки шумо вақти гринкартае пур кардан навистагием яъне ки дигар электронни почта нависен намебурояд касе ки гринкарта пур кардагия ҳамин информатсия очень важная хай ному фамилиятона шумо ай загранпаспорт ёфта метонед годрожденитон паспортои загрантонда ҳаст ба ҳамун законҳои гринкартаи 2020 пур кардагимон паспорти загран ҳатмӣ буд барои ҳамин информатсияи паспорту информатсияи годрожденитон бояд тоғри боша ай загранпаспорт ана имейл адрес да ман имейл адресман мондагиам ҳамаи шумо медонед имейл адрес ман niyozov@gmail.com диден ҷои панҷумда ҷои авторизатсияда AHBCTN мечиқем submit мишкаре дистен submit ки зер кардем меброя уже дуюм варақ да автоматӣ агар аҳамият тиен уже ҷои якум пункта кода худаш ёфта мемона агар кодтон боша тоғри боша ёфтагӣ бошен дар ҳамин ҷа шумо да кодтона бироварда метиҳад дальше уже Ниёзов год рождения бо ҳамихе 4R39 мекунем submit ки зер кардем бо ҳамун чиз набуридем афсӯс набуридем значит дар насибмон набудааст иншоалло соли оянда диви лотери бо як бор дига медорам ман шумода як чиз дига нишон доданем чек статус дальше continue но рақама мемонам бигзор шумо як ҷурда хато кардем масалан ҷои ода 0 монден ҷои 0 да о монден диден ҷои фамилия да хай Ниёзов
ҷои сол 81 кода 9ENXYS. вақте ки зер мекунед, агар ки информациятон хато бошад, хеле окошкачаи зард болда пайдо меша, яъне мега ки информациятон хато, як бор дига пересмотреть кунед информациятона. ҳамин ҳисоб як бор дига кода мерен проверка мекунед, фамилиятонат мебинен, год рождениятона мебинен, кода як бор дига менависен кода, агар биден ки ҳамаш туғрия CAKWN дали мекунед. агар бо ошибка дод, значит кодтонда гуҷоида хато кардагем. кода як бор дига алиназар мегзарен, хатогитона ислоҳ мекунен барои ода 0 зер мекунен бо коди 989P5 submit, бо ҳамон окошкатон меброя. ба ҳамин буд видеои ма кӯтоҳ. кори осон, хеле осон е. ки медона баъзе мо намедонем ҳамин чизам, баъзе мо сарфам намерем. агар ҳамаи мо хеле зур мебудем, мози мақсад ҷои мада як каси дига мешишт, ё ки ҳама блогер мешид, ҳама информация мешид, ҳама бухгалтер мешидем. ҳамин ҳисоб касе ки наметона изо мекаша, намефаҳма, нависен манда таги ҳамин видеода нависен, ё ин ки дар инстаграм мана ёбен, ё ин ки дар почтаи электронии ма даниётона рӯй кунед, ма ба ҷои шумо проверка мекунам. метавонам иҷа ҷои ягон хел шарму изон нест. боқӣ ҳама касо обод бошед, дар амони алло бошед. боз як бор дигар раҳмати калон барои дастгириётон ва ҳамҷа мехостум ба ҳамаи бародарон, ба ҳамаи модарон, хоҳароне ки дар муҳоҷиратанд, аз ҳисоби коронавирус ба ҷанозаи ёру рафиқошон, ба ҷанозаи хештаворошон рафта натонистанд, аз худованд сабр ва тоқат талаб мекунам. ҳаматона сабру тоқаттона худованд мустаҳкам кунад. дар амони аллоҳ бошен, дуо кунен, насиб бошад вирус аз байн равад. агар қонуни нав мебуроя, умедворам қонуни сабуктар мебуроя ва бисёриёи мо тариқи видеои ма пур карда, насиб бошад ҳаматон мебиён Америка. ҳаматон да будборӣ, касе ки грин карта бурид, нависа таги комментарияда буридем. аз дасту меомадаги ёрдам агар раса, зиндаву саломат бошем, ҳамаи шумода ёрдами мо мераса. беумед набошен, тоҷикое ки дар Америкаанд, ман умед дорам ҳамаи шумода ёрдамшон мераса. ҳама касо буд бошед, дар амони аллоҳ бошед, худованд шуморо нигаҳбон бошад. бай бай.